ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барнома ахборро бо тозатарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. натиҷагирии татбиқи стратегияи миллии мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҷумҳурияи Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии сӯистеъмоли маводи нашъатдор. созандагиҳо дар доираи ҷашни бошукӯҳ аз 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, минбари баланди хирад ва донишу маърифат барои дӯстдорони китоб. озмун бисёр шаффоф гузашта истодааст. парвариши сабзавоти барвақтӣ дар шароити гармхонаҳои замонавӣ. навъҳои помидор парвариш карда мешавад. дар дигар гармхонаҳои мо сабзавотҳои гулкарамозид айни ҳол киш карда шудааст. сабзихӯрамгардонӣ дар мавзеи кӯли душанбе ва ду шафати шоҳроҳи душанбечаноқ ва ноҳияи шаҳри Тус. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба якчанд қонунҳо, аз ҷумла қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодексҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва андоз, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф ва дар бораи аудити дохилӣ дар ташкилотҳои бахши давлатӣ имзо гузоштанд. иловаҳои ба кодексҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуда барои пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷиноятҳо ва ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурие ки бо мақсади барангехтани кинаю адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва динӣ содир карда мешаванд, равона шудааст. тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аудити дохилӣ дар ташкилотҳои бахши давлатӣ ба такмили қоидаҳои гузарондани супоришҳои аудиторӣ, таъсиси таҳкими воҳидҳои аудити дохилӣ дар ташкилотҳои давлатӣ ва ҳамкории аудити дохилӣ бо аудити беруна нигаронида шудааст. қонунҳои ба имзо расида ба рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, соҳибкорӣ, такмили низоми андоз, аудити дохилӣ, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва дар маҷмӯъ барои таҳкими қонуният ва беҳдошти зиндагии мардум равона шудаанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Аморати Муттаҳидаи Араб Халифа бин Зоид Оли Наҳён ба муносибати 25-умин солгарди барпо намудани робитаҳои дипломатӣ байнидавлатӣ мубодилаи барқияҳои табрикӣ намуданд. дар барқияи табрикӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба унвони президенти Аморати Муттаҳидаи Араб Халифа бин Зоид Оли Наҳён омадааст. аъло ҳазрат, бо камоли хушнудии шуморо ба ифтихори 25-умин салгарди барпо намудани робитаҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Аморати Муттаҳидаи Араб сидқан табрику таҳният менамоям. ҷониби Тоҷикистон аз он қаноатманд аст ки таи ин солҳо муносиботи дӯстиву ҳамкориҳои судманди байни кишварҳои мо марҳила ба марҳила рушд ёфта арсаҳои мухталифи мавриди таваҷҷӯҳи тарафайнро фаро гирифтаанд. итминон дорам ки мо бо саю талошҳои пайгиронаи муштарак робитаҳои ҳасанаи кишварҳоямонро дар оянда низ мутобиқ ба манфиатҳои аслии мардумонамон тавсия бахшида мазмуну муҳтавои онҳоро боз ҳам қавитар хоҳем кард. бо истифода аз фурсати нек ба шумо сеҳатмандии бардавому хушбахтӣ ва ба мардуми дӯсту бародари Аморати Муттаҳидаи Араб осоишу некуаҳволӣ ва шукуфоӣ орзу менамоям. луфтан эҳтиромоти фоиқа ва таманниёти неки ин ҷонибро ба унвонатон бипазиред. дар барқияи табрикии президенти Амороти Муттаҳидаи Араб Халифа бин Зоид Оли Наҳён ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин гуфта шудааст: бо салому дуруди беҳтарин, боиси сарфарозӣ ва камоли хушнудии инҷониб аст ки табрикоти самимӣ ва таманниёти беҳтаринамро ба муносибати 25-солагии барқарории робитаҳои дипломатӣ миёни Амороти Муттаҳидаи Араб ва ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошта барои ҷаноби олӣ саломативу саодатмандӣ ба ҳукумат ва мардуми дӯсти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафту шукуфоии минбаъда орзу намоям. лутфан эҳсосоти самимии иззату эҳтироми манро нисбати шахсияти шумо қабул фармоед. дар робита ба фарорасии 25-солагии барқарории робитаҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Амороти Муттаҳидаи Араб ки ба 18 декабр рост меояд, ба унвони пешвои миллат, ҳамчунин аз номи ноиби президенти Амороти Муттаҳидаи Араб, сарвазири Амороти Муттаҳидаи Араб ва ҳокими Дубай Шайх Муҳаммад ибни Рашид Ал-Мактум
валиаҳди абузаби муовини сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи амороти муттаҳидаи араб шайх муҳаммад ибни зоид оли наҳён номаҳои табрикотӣ ворид гардиданд. имрӯз дар хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи шӯрои машварати оид ба ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагони иттиҳоди давлатҳои мустақил тариқи видеоконференс баргузор гардид. дар рафти ҷаласа мутаъддил нигоҳ доштани нархи маводи дороворӣ дар давраи бемории 19 баррасӣ карда шуд. таъкид шуд ки маводи тиббӣ ва доровории босифат ба ниёзмандон бо нархҳои муқарраршуда дар дорухонаҳо ба фурӯш гузошта шавад. натиҷаи санҷишҳо нишон медиҳанд ки арзиши маводи дороворӣ ва тиббӣ аз рӯи 59 номгӯи муайяншуда дар вилоятҳои Бадахшон, Суғд, Хатлон, ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва шаҳри Душанбе дар сатҳи мутаъддил нигоҳ дошта шудааст. минбаъд низ бо мақсади мутаъддил нигоҳ доштани нархи маводи дороворӣ, хадамоти зинҳисорӣ дар якҷоягӣ бо сохторҳои дахлдор чорабиниҳои ҳадафмандро роҳандозӣ менамоянд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашадор баргузор гардид. дар ҷаласа як зумра масъалаҳо ҷиҳати тақвият бахшидани ҳамкориҳо, ҳамоҳангсозии фаъолияти вазорату идораҳои дахлдор мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуда, татбиқи стратегияи миллии мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 давоми 7 соли гузашта натиҷагирӣ карда шуд. Нуриддини Қурбон ва меҳрӯзи ҷумъа гузориш медиҳанд. ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор таҳти раёсати муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сатториён Матлубахон Амонзода баргузор гардид. дар кори ҷаласа намояндагони вазорату идораҳои дахлдор иштирок карда масъалаҳои баррасишавандаро муҳокима намуданд. таъкид карда шуд ки мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, маҳв кардани ҷиноятҳои трансмиллӣ ва пешгирии интиқолу муомилоти қочоқи он дар сиёсати имрӯзаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи калидӣ дорад. давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ҷиҳати пурзур намудани мубориза бар зидди маводи нашъадор, пешгирии интиқоли қочоқи он чанд қонун, стратегия ва дигар санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ қабул гардиданд ки яке аз онҳо стратегияи миллии мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ба шумор меравад. татбиқи стратегия ва дигар санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ ва назорати иҷрои онҳо аз ҷониби агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имкон фароҳам овард ки гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар кишвар сол ба сол коҳиш ёфта, дар ин самт натиҷаҳои назаррас ба даст оварда шуд. мақсад аз баргузории ҷаласаи навбатӣ ин баррасии масъалаҳои иҷроиши қарорҳои шӯроҳои қаблӣ аз моҳи феврал ва августи соли 2019 ва баррасии иҷрои фармоиши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2020 таҳти рақами 15 ва ҳамчунин мусоидат ба дастрасии дороворӣ, воситаҳои нашъадор, моддаҳои психотропӣ бо мақсадҳои тиббӣ ва илмӣ ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз мебошад. иттилоъ дода шуд ки ҳоло ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пурзур намудани мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашъаовар ба се консепсияи Созмони Милали Муттаҳид ҳамроҳ шуда чанд созишномаҳои дигарро байни давлатҳо ба имзо расондааст. мувофиқи маълумот дар 11 моҳи соли ҷорӣ дар самти муомилоти маводи нашъаовар бештар аз 600 ҷиноят ошкор ва ба қайд гирифта шудааст ки ин назар ба ҳамин давраи соли гузашта кам мебошад ва дар ин давра 35 гурӯҳи трансмиллӣ дастгир ва маҳв карда шуданд. зимни таҳлилу баррасии рӯзномаи ҷаласа ҳолати татбиқ ва иҷрои стратегияи миллии мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 мусбат арзёбӣ карда шуд. таъкид карда шуд ки ҳоло лоиҳаи нави стратегияи миллии мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 таҳия гардидааст. дар фарҷоми ҷаласа доир ба фаъолияти минбаъда нақшаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ оид ба пешгирии суистеъмоли маводи нашъадор дар соли 2021 тасдиқ гардида, доир ба дигар масъалаҳои муҳокимашуда қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. Нуриддини Қурбон, Меҳрӯзи ҷумъа, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи ахбор.
имрӯз сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон бо рафти тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ва корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ шунос шуда як қатор иншооти таъиноти гуногунро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Самандар Искандарзода ва Аҳлиддини Карим аз ҷараёни сафари кории сарвазири мамлакат ки чанд лаҳза пеш аз шаҳри Кӯлоб баргаштанд гузориш медиҳанд. дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Данғара сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо ҷараёни сохтмони беморхонаи вилоятӣ бемориҳои сироятӣ шинос шуд. Иншооти мазкур 5 ошона буда барои 200 кат пешбинӣ шудааст. лоиҳакаши иншоот ҷамъияти саҳомӣ кушодаи корезлоиҳаи кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, фармоишгар раёсати сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хизматрасонии сохтмони асосӣ мебошад. мувофиқи лоиҳаи пешбинишуда дар иншооти мазкур барои табобати бемориҳои сироятӣ шароит ва имконияти муосир фароҳам оварда шуда мутахассисони варзидаи соҳавӣ ҷалб карда мешавад. дар иншоот корҳои сохтмонӣ ҷавобгӯ ба талаботи замон ба анҷом расонида шуда дар самти васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ тадбирҳо ҷараён дорад. солимии аҳолӣ асоси пешрафти ҷомеа маҳсуб меёбад. бо ин мақсад дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо пуштибонӣ аз сиёсати муваффақонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат садҳо муассисаи тиббӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуда барои ташхису табобати сокинон заминаи созгор муҳайё гардидааст. дар идома сарвазири мамлакат аз обандбори офтобрӯяи деҳоти лолазори ноҳия дидан кард. обандбори мазкур бо ғунҷоиши 500 метри кубӣ сохта шуда хати оби нӯшокӣ аз масофаи 15 километр оварда шудааст. бо бунёди обандбори мазкур 1034 хоҷагии деҳаҳои офтобрӯя, остона, осмондара ва оламафрӯзи деҳоти лолазор ки беш аз 7000 нафарро ташкил медиҳад бо оби нӯшокӣ таъмин карда мешаванд. ҳамчунин дар ноҳияи Данғара сарвазири мамлакат бо рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ ва сабзу хуррамгардонӣ назди парчами давлатӣ шинос шуд. мавриди зикр аст ки дар ноҳияи Данғара дар доираи ҷашнҳои миллӣ бо ташаббуси соҳибкорону шахсони ватандӯст бунёди даҳо иншоот ҷараён дошта сокинон талош доранд ки ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатиро дар сатҳи баланд таҷлил намоянд. дар идомаи сафари кории сарвазири мамлакат дар ноҳияи Темурмалик бо рафти корҳои сохтмони иншооти гуногун аз ҷумла қасри фарҳанг, корхонаи истеҳсоли пойафзол, иншооти соҳаи тандурустӣ ва рамзҳои давлатӣ шинос шуда бинои нави раёсати агентии ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақа дар ноҳияро мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат дар ноҳияи восеъ бинои 5 ошонаи истиқоматӣ ва маркази савдоро ба истифода супорид. бинои 5 ошонаи истиқоматӣ ва маркази савдо бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ бунёд карда шуда барои сокинони маҳаллӣ низ ҷойи кор фароҳам оварда шуд. таъкид карда шуд ки дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ҳамарӯза шумораи соҳибкороне ки ба бунёди иншооти гуногун мароғ зоҳир кардаанд меафзояд. ташаббусҳои пайвастаи соҳибкорон ва шахсони ватандӯст аллакай натиҷаи некро ба бор оварда рӯз то рӯз инфраструктураи деҳоти шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб беҳтар гардонида мешавад. таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди дастгирии бахши хусусӣ ва равнақ бахшидани тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба беҳтаршавии сатҳи зиндагии сокинони мамлакат замина гузоштааст. дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо сокинон ва фаъолон низ мулоқот намуда дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оиди тақвият бахшидани тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ, истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ, гузарондани кишти маҳсулоти ниёзи аввал дар заминҳои саҳроию наздиҳавлигӣ ва дар маҷмӯъ талошҳои дастаҷамонаи сокинон ба хотири пешрафт ва ободу зебо гардонидани Тоҷикистони соҳибистиқлолро расониданд. дар шаҳри Кӯлоб сарвазири мамлакат бо тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ шинос шуд. новобаста аз корҳои анҷомдодашуда оиди пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб зиёда аз 45 километр сӯю селпартоҳо ва дарёҳо дар ҳолати хавфнок қарор дошта ҳамасола дар мавсими боришот ва омадани сел ба маҳаллаҳои аҳолинишин ва заминҳои кишоварзӣ зарар мерасонад.
вобаста ба ҳолати ҷойдошта тақвият бахшидани тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва ҳар чӣ зудтар пешниҳод намудани нақшаҳои мушаххас зарур шуморида шуд. барномаи ахборро идома медиҳем. ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи хирманаки ҷамоати деҳоти Сомон аз тарафи оилаи Сатторовҳо бинои замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки дар ошёнаи аввал нуқтаи тиббӣ ва дар ошёнаи дуюм маҷлисгоҳ барои гузарондани маҳфилу ҷамъомади шӯрои маҳалла пешбинӣ гардидааст. гузориш дар ин бора. дар деҳаи хирманаки шаҳри ҳисор 250 хоҷагӣ мавҷуд буда, то ҳол нуқтаи тиббӣ барои расондани ёрии аввалия мавҷуд набуд. сокинони маҳалла бошад барои гузарондани маҳфилу ҷамъомат ва чорабиниҳои фарҳангӣ мушкилӣ доштанд. бинои замонавӣ ки аз ҷониби оилаи Сатторовҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, мушкили сокинони маҳалларо осон ва симои деҳаро дигаргун кард. чандин сол шуд ҳамин иқдоми ҷаноби вилоят дастгирӣ намуда, ҳамин кӯмакимонро дариқ намедорем. дар ҳамин мо бисёр зарур буд, ҳамин нуқтаи тиббӣ бисёр зарур буд. як деҳаи мо дар назар нест, ду деҳа дар назар аст. деҳаи мо хирманак, деҳаи гулрез. толори маҷлисӣ мо ба нақша гирифтем, ҳуҷраи раиси маҳалла. бинои муосир ки бо тарҳи замонавӣ бунёд ёфтааст, аз ду ошона иборат буда, дар ошонаи аввал нуқтаи тиббӣ ва дар ошонаи дуюм маҷлисгоҳ барои 300 ҷойи нишаст таъсис ёфтааст. дар нуқтаи тиббӣ имкон аст ки бо 6 нафар табиб ба 1810 нафар сокини деҳаи хирманаки ҷамоати деҳоти Сомон хизмати тиббӣ расонида шавад. барои дастгирии мардум як нуқтаи тиббӣ сохта ба истифода дода шуд ки ин ба 1810 нафар аҳолии ҳамин деҳа хизмати тиббӣ мерасонад. ин нуқтаи тиббӣ бо тамоми имкониятҳо ва шароитҳои ҳозирзамон сохта шудааст. маҷлисгоҳ бошад имкони гузарондани маҳфилу ҷамъомади маҳалларо таъмин менамояд. дар рафти бунёди иншооти мазкур 30 нафар сохтмончии маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида, дар вақти иҷрои корҳо талаботи меъёрҳои сохтмонӣ пурра риоя шудааст. дар рафти ифтитоҳи иншооти мазкур ки намояндаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд, иншооти мазкурро туҳфаи арзанда ба сокинони маҳалла арзёбӣ намуданд. ҳоло боз мо бо сокинони деҳа иқдом гирифтем ки якта бунгоҳи тиббӣ дига бо масоҳати 100 метри мураббаъ сохта ба истифода диҳем. инчунин иқдом гирифтем ки зиёда аз 1 километр роҳи ҳудуди деҳаро мунфаршу сангфарш карда ба истифода диҳем ки инам баҳри ободии ватани худ сайру талош менамоем. ёдовар мешавем ки худи ҳамин сол аз ҷониби оилаи Сатторовҳо пули мошингузар мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта буд ки аҳолии ҷамоати деҳоти Сомон ва навоботи шаҳри ҳиссорро бо ҳам пайваст намуда, дар заминаи бунёди ин пули мошингузар ҳамзамон 10 километр соҳили дарёи Хонақоҳ соҳилбандӣ гардидааст. барои назаррабо ва сарсабзу хуррам гардондани муҳити атроф, дар шафати роҳҳои маҳалла тадбирҳои сабзкориро роҳандозӣ намуда, иттилоъ доданд ки бо риояи ҳатмии қоидаҳои парвариш, сабзиши минбаъдаи онҳоро таъмин менамоянд. имрӯзҳо бо дастгирии пайвастаи ҳукумати мамлакат симои деҳаҳо ба куллӣ дигаргун гардида, иншооти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. сокинони шаҳри ҳисор аз ҷумла соҳибкорон тадбирҳоро бахшида ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ намуда истоданд. минбаъд низ оилаи Сатторовҳо тасмим гирифтанд ки ба истиқболи ин санаи фархонда роҳҳои маҳалларо сангфаршу мунфарш намуда, дар ободии диёр саҳми муносиби худро гузоранд. дар деҳаи оби гарми деҳоти муҷихарфи ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ мактаби дуошонаи замонавӣ барои 320 нафар хонанда бунёд карда мешавад. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. бунёди 4 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таъсисоти миёнаи умумии деҳаи войдараи ҷамоати деҳоти муҷихарф аз нарасидани синфхонаҳо пеш омад. ин аст ки аҳли деҳа дастаҷамона ба сохтмони бино шурӯъ намуда, дар муҳлати 3 моҳ корҳои сохтмониро пурра анҷом доданд, то шароити таҳсили 464 нафар хонанда боз ҳам беҳтар гардад. бинои нави муассисаи таълимии дуошона иборат аз 8 синфхонаи кушоду барҳаво ва дигар зербиноҳои иловагӣ дар деҳаи обигарми ҷамоати деҳоти муҷихарф аз ҳисоби соҳибкори маҳаллӣ дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шуда истодааст. зеро то ҳамин давра хонандагон дар 3 синфхонаи бинои таълимӣ ки солҳои қаблӣ ҳамчун хонаи истиқоматӣ ба шумор мерафт, дар Дубаст
таҳсил намуда нарасидани ҷои нишаст ва кабинетҳои фаннӣ ба пешрафти таълиму тарбияи шогирдон то андозае мушкилӣ эҷод мекунад. то ҳамин давраи соли ҷорӣ корҳои сохтмонӣ дар ду ошонаи бино анҷом ёфта. Бинокорон бо мусоид омадани боду ҳаво, насби хатҳои барқ ва дарутиреза, инчунин корҳои ободонии гирду атрофи иншоотро анҷом хоҳанд дод, то бинои таълимӣ дар муҳлати пешбинишуда бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ ба истифода дода шавад. барномаи сохтмони бинои маркази саломатӣ дар раванди ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд амалӣ шуда истодааст, то дар оянда табибони ин муассисаи тандурустӣ сатҳу сифати хизматрасониро барои беш аз 17 000 нафар аҳолии ҷамоати деҳоти муҷихарф, ки аз маркази маъмурии ноҳия дар масофаи 63 километр дур ҷойгир мебошанд, боз ҳам беҳтар намоянд. бо анҷоми сохтмони ҳамин маркази саломатӣ диҳот ки ба зиёда аз 18 000 аҳолӣ хизматрасонии тиббӣ мерасонад, ҳамаи таҷҳизотҳои тиббӣ пурра дастрас мешавад. ҳамзамон барои сохтмони синфхонаҳои иловагӣ ва бунгоҳи тиббӣ дар як қатор деҳоти дурдаст соҳибкорони маҳаллӣ ва аҳолӣ иқдом гирифтанд, то дастаҷамона дар раванди корҳои созандагӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. идомаи ахбор. даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри Душанбе идома дорад. фуруғи субҳи донои китоб аст сарчашмаи бузурги маънавиёт ва тавоноии беандоза пурқудратест, ки идроку маънавиёт, шууру оянда ва ботини наврасону ҷавононро аз ҳар ҷиҳат пурқудрат мегардонад. гузориши ҳамкоронамон. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ба иди воқеии китоб табдил ёфтааст, зеро ба он аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ дӯстдорони мутолиа ҷамъ омаданд, то донишҳои андӯхтаи хешро ба ҳакамон пешниҳод намоянд. масъулини озмун барои довталабон ва ҳакамон волидон шароити беҳтарин муҳайё карданд. ба қавли аъзои ҳакамон, зимни озмун чеҳраҳое пайдо мешаванд, ки бо нутқи бурову андешаҳои созанда қалбҳоро тасхир месозанд. аз 12 нафар иштирокчӣ, ки барои дарёфти шоҳҷоиза роҳхат гирифта буданд, танҳо 5 нафар барои ба даст овардани шоҳҷоиза рақобат намуданд. ҳар як иштирокчӣ бо боварӣ дар ин даври озмун иштирок намуда маҳорати худро нишон доданд. шоҳҷоиза ин муҳимтарин ҷоизаи озмун ҳаст ва нафароне ки дар ин ҷо иштирок мекунанд, шарташ ин аст ки инҳо бояд 70% тамоми он талаботҳое ки дар номинатсияҳои дигар ҳастанд, онҳоро бояд донанд. яъне ки ин нафар робии хуб бошад, сухани худашро ба мардум хуб расонда тавонад ва ҳам дониши бисёр ҳам амиқ дошта бошад. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи 5 номинатсия, аз ҷумла аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони классикии тоҷик, номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик, номинатсияи хондан ва аз ёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик, номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адабиёти ҷаҳон, номинатсияи шоирӣ идома гардид, ки иштирокчиён маҳорати баланд нишон доданд. در شاهجایزه هرچند دشوار بود اشتراک کردم. آزمون بسیار شفاف گذشته ایستاده است. حکمانی نکته‌دان، نکته‌سنج موشکافانه بهاگذاری نموده ایستادند، پرسجو نموده ایستادند داوطلبان را. با اندیشه حکمان معلوم است که امسال اشتراکداران با تیاری جدی آمدند. هر کمبودی که سال نخست بود، آن امسال سفته شده است. آنهایی که سال دوم اشتراک میکنند خیلی صحبتشان آزاد است. به هر چیزی که سال اول حکمان ایراد گرفته باشند آن را اصلاح کردند. تعداد اثرهای مطالعه نمودهشان هم زیاد شده است. یک چیز فرق کننده آزمون امسال طرز صحبت و زباندانی، بیان اندیشه آزاد، با بحث وارد شدن و جسارت داوطلبان میباشد. منوچهر سلیمان، خورشید حسین، عبیدالله سیولی، اخبار. мавзӯи дигар дар доираи нақшаи баргузории мулоқоти гурӯҳи кории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ин навбат дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур мулоқот анҷом дода шуд. таваҷҷӯ намоед.
در دانشگاه اگراری تاجیکستان با اشتراک رهبریت و نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اسماعیلی سامانی و دیگر نمایندگان ملاقات گروهی کاری دایر شد. در ملاقات فعالان ناحیه اسماعیلی سامانی از جمله نمایندگان بخش‌های معروف تندرستی، فرهنگ، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم، رئیسان شوراهای شهرک و محله‌های حدودی ناحیه و استادان و دانشجویان دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور شرکت ورزیدند. در آغاز ملاقات معاون رئیس شهر دوشنبه اظهار داشت که مسائل مهم روزمره در مشورت کاری بررسی شده، از جمله تامین نمودن اهالی با نیروی برق و گرمی و مواد غذایی، وسعت دادن تدبیرهای آبادانی و سازندگی، تأسیس جایهای نوی کاری، آمادگی همه‌جانبه به تجلیل سازواری جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلال دولتی، رسانیدن کمک‌های مادی به طبقه‌های نیازمند جامعه و در مجموع اندیشیدن تدبیرها اوید به بهتر نمودن سطح زندگی ساکنان پایتخت و نظارت نرخ محصولات در بازاری استعمالی بودند. اینچنین نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه اظهار داشتند که در دایره در سطح بلند تجلیل نمودن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان باید کارهای آبادانی، سبزکاری، شنیدن گل و بوته‌های آرایشی، درختان همیشه سبز و سایه‌افکن وسعت داده شود. همچنین فعالیت مرکزهای سودا، قهوه‌خانه، طربخانه و آشخانه و دیگر موضع‌های سیر آدم را با نظرداشت رعایت تدبیرهای بهداشتی نظارت نمایند. مسئولین مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی شهر دوشنبه نیز وابسته به موضوعهای روزمره حیاتی امروزه ساکنان حرف زدند. از جمله ضمن سخنرانی گفته شد که ساکن پایتخت بودن این افتخار است و هر نفری که در شهر دوشنبه اقامت می‌نماید باید نمونه عبرت باشد. اما امروزها مشاهده کرده می‌شود که برخی از ساکنان طلبات‌های شهرداری را رعایت نمی‌سازند. یکی از مسائل‌های مهم جامعه امروزه ما این رعایت طلبات بهداشتی و بستن نقاب در مکان‌های جمعیتی میباشد که ساکنان پایتخت این عمل را رعایت نمی‌سازند، حالانکه حفظ سلامتی هر یک نفر این وظیفه اساسی خود آنها میباشد. اظهار گشت در ادامه ملاقات. اینچنین مسئولین وابسته به طرز درست رعایت قاعده‌های بهداشتی و بستن نقاب‌های محافظتی حرف زده از تمام اهل تالار دعوت کرده شد که در این مسئله بی‌طرف نبوده بهر حفظ صحتی ساکنان و مهمانان پایتخت سمگزار باشند. در اتوبوس و تریلیبوس، نقلیات دیگر مسافرکش، بازار و مرکزهای سودا و خدمترسانی، مکان‌های سیر آدم و جمعیتی از نقاب استفاده برند و به اطرافیان بستن نقاب را تاکید سازند. پرورش لیمو در جمهوری تاجیکستان درآمدناک بوده، آن با پوست تنک و بوی خوش خود از لیموهای وارداتی فرق دارد. آیا استعمال کننده می‌داند که لیموی استحصالی وطنی با طعم لذیذ و فایده‌ناکش به سلامتی انسان منفعت زیاد داشته؟ در پیشگیری و برطرف کردن ماده‌های ضررآور در ارگانیسم انسان نقش مفید دارد. گزارش خورشید نجمیدین. тоҷикистон бойгариҳои табиӣ зиёде аз ҷумла меваҳои хушлаззату босифате дорад ки фасли зимистон истифодаи хусусан меваҳои ситрусӣ ба саломатии инсон манфиати зиёд дорад. аз ҷумла лимӯ бо таъми лазизаш аз дигар меваҳои ситрусие ки аз хориҷи мамлакат ворид карда мешаванд фарқкунанда ва аз ҷиҳати экологӣ тоза буда истеъмоли он барои инсон ва пешгирии бемориҳои зуком, витаминоз ва устувор гардонидани иммунитети инсон бартарияти зиёд дорад. яке аз меваҳои шифобахше ки дар мамлакати мо бениҳоят زیاد میسازند این لیمون میباشد. ترکیب شیمیایی لیمون خیلی از ویتامین ها و ماده های مینرالی بای هست که به ما امکانیت میدهد در تبابت کمپلکسی بسیار بیماری ها از جمله بیماری های سیرویاتی که در این زمان در موسم سرما اوج میگیرند ما استفاده بریم. از جمله روغن های افری و فیتانسید های ترکیب لیمون تاثیر خوبی باکتریوتیدی دارند که ما میتوانیم از آن وسیله استفاده بریم. زنهای هنرمند ما میتوانند در موسم تیرما هنگام پخته رسیدن یک جای از لیمون و دولونه هر گونه شربت ها مرباها آماده کرده در موسم سرما وقتی که موسم گیپ ویتامینوز می شود در اویلا از آن وسیله استفاده برند. در جمهوری تاجیکستان به تامین بی‌خطری عضوقواری توجه زیاد ظاهر گردد هم لیک در انتخاب استعمال کننده آزاد است. آیا استعمال کننده میداند که لیمو با طعم لذیذ و فایده‌ناکیش به سلامتی انسان برتریت زیاد داشته در پیشگیری و برطرف کردن ماده‌های ضررآور در ارگانیسم انسان نقش مساعد دارد. این است که ما باید تا حد امکان از میوه‌های وطنی در تمام فصل‌های سال باید بیشتر استعمال نماییم. اهمیت لیمون به سلامتی انسان به نهایت کلان بوده، مخصوصا در پیشگیری و معالجه یک قطار بیماری‌ها مساعدت می‌نماید. از جمله موجودیت مقدار زیادی ویتامین C میتواند برای مستحکم نمودن فعالیت سیستم ایمنی انسان و اینچنین در پیشگیری یک قطار بیماری‌های سیرویاتی مساعدت نماید. اینچنین موجودیت ویتامین C میتواند برای مستحکم نمودن دیوارهای رگ‌های خونگرد
و اینچنین با فعالیت درست سیستم دل و رگ‌های خونگرد تاثیر مثبت رساند. инчунин бо мақсади табобат ва пешгирии бемориҳои ревматизм, атеросклероз, подагра, гипертония ва вайроншавии мубодилаи моддаҳои минералӣ дар организми инсон мутахассисони соҳаи тиб истеъмоли лимӯро тавсия медиҳанд. در ترکیب لیمو ویتامین C موجود هست که ویتامین C این برای مستحکم نمودن قوه محافظتی یعنی که ارگانیسم انسان مساعدت می نماید و این چنین برای پیشگیری نمودن بیماری های سیرویتی و ما شما میدونیم که حاضر من موسمی که سرما و سرشدگی و خروج شدن بیماری های یعنی که سیرویتی زکام با عمل می آیند و لیمو این یک یعنی که نمودی پیشگیری نمودنی بر ضد همین یعنی که بیماری می باشد. باید تاکید نمود که در عصر میانه نیز متخصص برجسته طب تاجیک و جهان ابوعلی ابن سیمنا بر آن نظر بودند که استعمال لیمو در پیشگیری بیماری های سیرویتی دل و رگ ها مساعدت نموده آن را زنان حامله و گرفتاران زردپروین باید استعمال کنند. همچنین استعمال لیمو در شکل افشوره تر و تازه برای بیماران تب لرزه توصیه داده می شود. لیمو به طور وسیع همچون محصولات کسمتیکی نیز استفاده می شود. زنهای ما میتوانند در کسمتولوژیا از لیمون استفاده برند برای گم کردن بسیار داغ روی، برای نابود کردن کنجکتیوهای داغ روی، دیگر هر گونه پیگمنت ها ما از لیمون میتوانیم وسیع استفاده بریم. کسلات لیمو که در ترکیب لیمون از بنیاد بسیار است مساعدت میکند که این داغ‌ها نصف شوند. برای کم کردن وزن بدن من توصیه میدادم که هر سحر در یک استکان آب جوش آمده یک قاشق عسل و شربت یک لیمون رو در آن آمیخته کرده میتونن استعمال کنند. این به کمشوی وزن بدن یا خود خراب شوی مساعدت میکند. همچنین پوست لیمو رو در عسل جوشانیده برای بهتر کردن هاضمه استفاده می نمایند. با مقصد کسمتیکی لیمو همچون ملهم موی، کرم ها برای ساختن لاسیون و نقاب ها برای نگاهبین نمودهای گوناگون پوست استفاده می شود. خورشید نجمیدین، مهروز جمعه، اخبار. парвариши сабзавоти барвақтиро дар шароити гармхонаҳои замонавӣ аҳли заҳмати деҳоти шаҳри ваҳдат бо истифодаи имконоти мавҷуда беш аз ҳар вақти дигар зиёд менамоянд. ба василаи меҳнати пурмаҳсули хоҷагидорон имсол ҳосили помидору бодринг ва дигар навъҳои сабзавоти тарутозаи кишоварзӣ дар гармхонаҳои доимо амалкунандаю мавсимӣ хеле фаровон ба назар мерасад. гузориши ҳамкоронамон. дар гармхонаи деҳоти баҳори шаҳри ваҳдат навъҳои помидори ламия ва магнит ки ҳосилнокиашон аз 600 то 800 сентинер аст парвариш карда мешавад ки ин шаб рӯз хоҷагидорон дар фаровонӣ бозорҳо бо маҳсулоти тарутоза саҳм мегузоранд. ин навъҳои помидору ҳамасола дар шароити гармхона хоҷагидорон парвариш мекунанд ки бо гирифтани ҳосили баланд суди бештар ба даст меоранд. дар ҳудуди шаҳри ваҳдат 1 гектару 60 содих гармхонаи доимо амалкунанда фаъолият мекард ки имрӯз ҳамаи онҳо кишти сабзавот гузаронида шудааст. айни ҳол мо дар гармхонае истодем ки масоҳаташ 1 гектарро ташкил менамояд. дар ин навъҳои помидор парвариш карда мешавад. дар дигар гармхонаҳои мо сабзавотҳои гулкарамозил айни ҳол киш карда шудааст. болгарӣ киш карда шудааст. имсол аз 0 аз 150 гектар гармхонаи помидор хоҷагидорон бештар аз 70 тонна ҳосил гирифтанианд ки ҳамзамон дастранҷи аҳли заҳмат барои фурӯш ба бозорҳо пешкаш карда мешавад. истифодаи босамару оқилонаи замин дар деҳоти баҳори шаҳри ваҳдат аз сӯи хоҷагидорон дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. дар ин гармхонаи замонавӣ баъд аз ҷамъоварии ҳосили бодринг бо назардошти талаботи рӯз кабудиҳо парвариш карда мешавад ки баробари мақсаднок истифода намудани замин бозорҳо бо ин навъи маҳсулот таъмин хоҳанд шуд. дар ин гармхонаи доимо амалкунандаи замонавӣ сокинони маҳаллӣ бо шуғул фаро гирифта шуда сатҳи зиндагиашон аз фаъолияти пурмаҳсул беҳтар гардидааст. сокини деҳоти Симиганҷ Рустам Умаров дар шароити гармхона ба лимӯпарварӣ машғул аст ки аз меҳнати сарф карда дар ин самт қаноатманд аст. ҳосили лимӯ дар гармхонаи ин сокини деҳоти Симиганҷ шаҳри ваҳдат имсол хеле фаровон аст ва бештар аз 1 тоннаро ташкил хоҳад дод. дар гархонаи лимпарварии ӯ 64 бех ниҳоли лимӯ парвариш карда шудааст. ҳар сол аз ин гархона ба миқдори 1,5 тонн лимӯ ҳосил гирифта бозори дохилии ҷумҳуриямонро бою ғанӣ мегардонад. имрӯзҳо мардуми ҷамоати деҳоти Симиганҷ аз заминҳои назди ҳавлигии худ аз заминҳои хоҷагии деҳқонӣ ва хоҷагиҳои ёрасоне ки
آنها دارند هر یک وجب زمین را عاقلانه و ثمرانک استفاده برده میخواهند که از این زمین ها محصولات به دست آورده هم زندگی خود و هم بازار داخلی را غنی گردانند. در برابر لیمو پروری رستم عمرов در گرمخانه دیگر پرورش سرپیاز و نوهای گوناگون کبودی ها را به راه مانده همه روزه از محصول مهنتش محصولات تر و تازه را برای فروش به بازارها وارد میکند. شروع از زمین نزد حولگی و خوجگی های یوریرسان و دهقانی دهاتی شهر وحدت ساکنان و اهل زحمت به استفاده مقصدناک زمین توجه خاص ظاهر نموده سهمشان در استحصال سبزوات تر و تازه کشاورزی در همه فصل های سال نظررس است. در موضع کولی دوشنبه و دو شفت شاهراه دوشنبه چناق تدبیرهای سبز و خرمگردانی آغاز گردید. از روی نقشه در تل و تپه‌های موضع مذکور بیش از 600 بیخ نهال آرایشی می‌دهنده. شنیده می‌شود. تفصیلات بیشتر در گزارش خبرنگاران ما. انجام تدبیرهای آبادانی بخصوص در این موسم وسعت بخشیدن معرکه نهالشنانی در زمین‌های بیکار خوابیده و تل و تپه‌ها به سلامتی انسان و تازه نگاه داشتن محیط اطراف اهمیت کلان دارد. دو شفت شاهراه دوشنبه چناق و موضع کولی دوشنبه را کوه‌ها و تل و تپه‌ها احاطه نموده است. برای زیبا و نظرآبا گرداندن این موضع با اقدام مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ورزاب و مؤسسه دولتی اداره خوجگی جنگل ناحیه نهالان آرایشی و میوه‌دهنده دسترس و اون با توسعه اساسناک عالمانی سوها مرحله به مرحله شنونده می شود. درختانی که شنونده ایستادیم داروی فسفر اول چوشیدیم بعد داروی فسفر ما خاک گردوندیم بعد خاک گردوندن میده چوب از حسابی که نمیره نگاه دارد. در تدبیر نهالشنانی برابر کارمندان ساختارهای داخلدار همزمان ساکنان نیز با مسئولیت بلند اشتراک کردند. در دایره نقشه جهتی به مکان زیبای و تماشاباب تبدیل دادن این موضع از جانب مؤسسه دولتی اداره خوجگی جنگل ناحیه ورزاب بیش از 3000 نهال درختان سوزانبرگ و میوه‌دهنده شنونده می شود. این حال معرکه نهالشنانی در زمین‌های بیکار خوابیده و تل و تپه‌ها با شرکت وسیع ساکنان ادامه داشته در این موضع شنوندن بیش از 400 نهال سوزانبرگ، 100 درخت زردآلو، 50 نهال چهارمغز و بادام تلخ با توسعه عالمانی سوها در نظر داشته شده است. ما بهار 2021 تصمیم گرفتیم که 3500 بیخ درخت شنونیم و در میدان 9 گکتار کشتی تخمی بادام تلخک و شولش گذرانیم. آینده با انجام تدبیرهای آبادانی مخصوصا شناندن نهال درختان در تل و تپه‌ها این موضع به مکان زیبا تبدیل داده می شود. اقدام مذکور از یک جانب زیبایی را در این موضع دوچار نماید، از جانب دیگر به تازه نگاه داشتن محیط اطراف زمینه مساعد می‌گذارد. کارهای آبادانی خصوصا بنیاد باغ و برقرارسازی مساحت جنگلزار در ناحیه شهر توس ولایت خطلون از روی اصول ثمرانک پیش گرفته شد. اینک در زمینه نقشه‌چوبینی‌های حفظ محیط زیست از جانب کارمندان مؤسسه دولتی خوجگی جنگل ناحیه شهر توس با استفاده از اقلیم موافق مساحت جنگلزار با شنانیدن نهال‌های خاص زیاد و برقرار کرده می‌شوند. فخرالدین محمد یوسف دایر به تجربه و اصول خاص حفظ محیط زیست از ناحیه شهر توس گزارش تهیه نموده است. نقشه معین قطعه برقرارسازی و آموزش خاک هر یک تدبیر برقرارکنی مساحت جنگل که با مقصد حفظ محیط زیست پیش گرفته شده است در ناحیه شهر توس سرآغاز با انتخاب نهال‌های خاص محل و اسلوب شنوندن و نگاهبینی پیوسته آن آموزش شده سپس راه اندازی می‌گردد. بیش از 20,000 در این قطعه تجربوی که در زمینه مؤسسه دولتی خوجگی جنگل ناحیه شهر توس تشکیل شده است نهال‌های درختان آرایشی و سایه‌افکن و نوع‌های مختلف همیشه سبز پرورش کرده می‌شوند. این حال ما در نهالخانه خرد خوجگی جنگل قرار داریم که زیاده از 20,000 نهال‌های آرایشی و سایه‌افکن موجود است. در حدود زمین‌های خوجگی جنگل از حساب نهالخانه‌های خود خوجگی ما پرکنی زیچ نهال‌ها و برقرارکنی جنگل و خط‌های محافظتی را برقرار میکنیم. ما زیاده از 30 سوتیق زمین برای کشتی نهال خوچ آماده کردیم که زیاده از 25,000 نهال قلمچه خوچ را آماده نمودیم. برای سال آینده از نهالخانه خود ما میتوانیم در دیگر زمین های خوجگی خود نهال خوچ را با پرورش آماده نمودیم.
усули самаранок ва технологияи хоси барқарорсозии ҷангалзор бо шиноидани ниҳолҳои ороишиву сояафканд ва ҳам мевадиҳанда аз рӯи таҷрибаи судбахш пеш гирифта шудааст. Инак бо такя ба нақшаи муайяншуда бо истифода аз фурсат нахуст корҳои барқарорсозии ҷангалзор бо усули ниҳолчинонӣ дар 1 гектар оғоз гардида дар асоси он 5000 бех ниҳоли сояафканд ва 700 бех ниҳоли ороишӣ бо ҷалби кормандони идораҳои гуногун дар ноҳияи шаҳритоз аз ҷониби хоҷагии ҷангал шиноида шуданд. мо айни ҳол дар ҳудуди ноҳияи шаҳрту 250 гектар ва дар умумӣ дар ҷамъ 22700 гектар замин дар хоҷагии ҷангали ноҳияи шаҳртуз мавҷуд мебошад ки барои барқароркунии зидди шамол ва зидди эрозия, барои зидди шамол ва чангу хокбориш зиёда аз 15 гектар замин хатҳои муҳофизатӣ омода намудааст. оғози оммавии ниҳолчинонӣ бо мақсади ҳифзи муҳити зист, барқарорсозии ҷангалзор ва зиёд намудани масоҳати он бо ҳамовозии сокинон сурат гирифта марҳила ба марҳила татбиқ мегардад. масоҳати умумии ҷангалзор 22700 гектар. ҳаёти ҳайвоноту набототи он бар уҳдаи муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи шаҳри Туз вогузор аст. мо имсол барои зимистонгузаронии чораҳои калон ва майдаи хоҷагӣ ки дар мо ҳастанд, мо барои зимистон солим баровардан мо қариб 40 тонна хӯракаи хушоки дуруш захира намудем. барои дар ин фасли зимистон солим баровардани чораҳои хоҷагиамон ба миқдори 1.5 тонна кунҷура ҳамчун хӯрокаи серғизо ва консентратӣ захира намудем. 1 тон хӯрокаи ҷамъ кардем. мо барои аҳолии ноҳияамон, барои эҳтиёҷмандон ва барои мактабҳои таҳсилоти умумӣ мо ҳамасола то 50-100 куб ҳезум ҷамъоварӣ мекунем. инак бо сард шудани ҳаво ва барфпош гардидани майдону ҷангалзор тадбирҳои биотехникӣ низ дар ноҳия авҷ гирифт. бо дар назардошти ин мутахассисон шуро аз ҳудуди ҷангалзор то ба доманакӯҳо барои аз нобудшавӣ нигоҳ доштани ҷонварони ваҳшиву паррандаҳо бо истифода аз захираи хӯрока дар мавзеъҳои ҷамъшавии тахминии ҳайвоноту наботот дон ва дигар навъҳои хӯрокаро дастрас намуданд. ин оғози кор аст. ҳамин тариқ бо истифода аз имконот тамоми масоҳати ҷангалзор ва ҳудуди он тибқи нақша бо тадбирҳои муҳофизативу бунёдӣ пурра фаро гирифта мешаванд. фахриддини муҳаммадюсуф, маъруфи абдулло, ахбор, ноҳияи шаҳри Туз. буриши шоху навдаҳои дарахтони мевадиҳанда дар давраи тирамҳо зимистон аз ҷумлаи тадбири муҳими агротехникиест ки оянда барои ҳосилбандии дарахтон ва хуб афзоиш ёфтани ниҳолҳо мусоидат менамояд. олимони ин соҳа ба боғдорон тавсия медиҳанд ки агар ба шаклдарории дарахтон дар давраи карахтии ниҳол анҷом дода шавад ба манфиат хоҳад буд. шарҳи муфассали мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон. шаклдиҳӣ ва буридани шоху навдаҳои зиёдатии дарахтони мевадиҳанда ва ток чорабинии агротехникиест ки барои сабзиши мунтазам, рушд ва баландбардоштани маҳсулнокию сифати мева анҷом дода мешавад. ва бояд ки анбӯҳ дар инҷо дида нашавад. ва дар инҷо навдаҳои пеш аз ҳама ба назар мекунем ки кадом навдаҳо чӣ қадар амал мекунад. ва навдае ки аз ҳама муҳим аст, ин шоҳнавда аст. шоҳнавда бояд ки ҳаракаташ нисбат ба дигар навдаҳои паҳлугӣ, навдаҳои тартиби якум, тартиби дуюм фарқият дошта бошад, не ки пурқувватар бошад. аз муҷаҳои ҳосил болотар бубинед 1, 2, 3, 4 мо мебурем. фақат буридан дар кор ки ба кадом тараф самташ, яъне ки ба тариқи палметавӣ доштани қайчӣ бояд ҳанамихел бошад. буриш бояд моил бошад. бо ин мақсад дар боғи 15-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар шаҳри Ҳисор воқеъ аст, бо иштироки олимони соҳаи кишоварзӣ семинари илмию амалии минтақавӣ дар мавзӯи гузаронидани корҳои мавсимии боғу тогзор дар фасли тирамоҳу зимистон ташкил карда шуд. олимон ва мутахассисони соҳа дар маърузаҳои худ оид ба моҳияти ба шаклдарорӣ ва буриши шоху навдаҳои дарахтони мевадиҳанда, омилҳои мусоидаткунанда барои парвариши боғу тогзорҳо дар давраи тирамоҳу зимистон, коркари зимистона бар зидди ҳашаротҳои зараррасон ва касалиҳо, тадбирҳои беҳтар намудани ташкили хоҷагидорӣ дар бунёди боғу тогзорҳо, инчунин баландбардоштани даромаднокии соҳа ва ғайра тавсияву дастурҳо пешниҳод намуданд. дар боғу тогзор дар ду давра коркард гузаронда мешавад. якум давра коркарди тирамоҳа зимистона ва дуюм давра дар давраи афзоиши зироятҳои ва дарахтони мевадиҳанда мебошад. якум давра асосан дар давраи тирамоҳа зимистона аз се усул истифода бурда мешавад. якум усул ин
усули механикӣ, дуюм усули агротехникӣ, сеюм усули химиявӣ бошад. бояд таъкид намуд ки дар шароити тоҷикистон ба дарахтони мевадиҳанда 200 намуди зараррасонҳо ва зиёда аз 20 навъи касалиҳои замбурӯғию вирусӣ ва бактериявӣ зарар меоваранд. нуриддини қурбон, мақсади мақсад, барои барномаи ахбор. бинандаҳои азизу гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. тансияту хонобод бошед.